ки баъде ки сохтмон ба анҷом мерасад мумкин масоҳати хона кам шавад ё ки зиёд шавад ки ин боиси баҳс байни ширкати сохтмонию шаҳрванд мегардад. Барои ҳамин масъалаи иҷорапулӣ низ ин ҳам як чизи муҳим ҳаст, зеро ки хонаи шаҳрванд бартараф мешавад, вай муваққатан дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад дар ҳамин ба анҷом расидани то анҷом расидан ва то ба анҷом расидан онҳо пули иҷора мегиранд. Дар ҳолати иҷро накардани чунин талабот ҳамин шартнома яъне аҳд беэътибор дониста мешавад. дуруд ба шумо дӯстдорони подкастҳои Три медведя. Саволҳо дар атрофи манзили зист, бартарафкунии хонаҳо, ширкатҳои сохтмонӣ ва ҳуҷҷатгузорӣ зиёданд. Ташкилоти ҷамъияти маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон якҷо бо академияи мо ин саволҳоро дар подкасти агар манзили шумо баррасӣ мекунанд. Суҳбат мекунем бо ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъияти маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон Шоҳзодаева Гулгуна. мавзӯи имрӯзаи мо бошад мавзӯи бениҳоят муҳим аст, бастани шартнома ва гирифтани ҳуҷҷатҳои ҳуқуқ муайянкунанда. Салом алейкум Гулгуна. Гулгуна, мегуфтед ҳангоми хариди хона дар манзили истиқоматии навбунёд бандҳои ҳатмии шартнома бо сохтмончӣ кадомҳоянд ва агар шумо соҳиби он бошед ва дар ҷои хонаи шумо манзили истиқоматии навбунёд сохта мешавад, бояд кадом бандҳои ҳамиро талаб намоед? ҳангоми хонаи шаҳрвандро бартараф намудан бо ширкати сохтмонӣ барои гирифтани манзили нави истиқоматӣ шартнома мебанданд ва ҳангоми бастани шартнома бояд ҳаматарафа ба шартнома бояд аҳамият дода шавад. бандҳои асосии шартнома ин аввал яъне тарафе ки бо шаҳрванд яъне ҳамун ширкати сохтмонӣ масалан ҳамунҷо бояд тамоми маълумот оид ба ҳамун шахсе ки намояндаи ҳамун ширкат ҳаст, тамоми маълумотҳои он бояд дар шартнома дарҷ шуда бошанд. баъдан маблағ яъне агар саҳмгузор бошанд маблағ бояд дар он ҷо нишон дода шавад, яъне ба ҳар як метри мураббаъ чанд маблағ яъне муайян карда шудааст. баъд аз он бояд аҳамият дода шавад дар шартнома ки масалан агар хона ба шаҳрванд пешниҳод шавад дар бинои баланди ошиёна бояд муайян карда шавад дар кадом ошиёна, масоҳати умумии хона бояд чӣ қадар бошад, барое ки баъде ки сохтмон ба анҷом мерасад мумкин масоҳати хона кам шавад ё ки зиёд шавад ки ин боиси баҳс байни ширкати сохтмонию шаҳрванд мегардад. барои ҳамин бояд пешакӣ ба ҳамин бояд ба ҳамин аҳамият дода шавад, ба ҳамин банд як банд бояд ба ҳамин яъне вобаста шавад ки масалан хона аз чанд метри мураббаъ иборат аст ва дар ҳолате ки кам шавад ё ки зиёд шавад тарафҳо чӣ ӯҳдадорӣ бояд ба ӯҳда яъне кадом ӯҳдадориро ба зимма мегиранд, ин бояд ҳатман дарҷ карда шавад. ва бояд масъалаи иҷорапулӣ низ ин ҳам як чизи муҳим ҳаст, зеро ки хонаи шаҳрванд бартараф мешавад, вай муваққатан дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад дар ҳамин ба анҷом расидани то анҷом расидан ва то ба анҷом расидан онҳо пули иҷора мегиранд ва ин бояд ҳатман дарҷ карда шавад дар шартнома ки ҳаҷми ҳамун маблағ бояд дарҷ карда шавад ва муҳлати пардохти он ва дар ҳолате ки яъне сохтмон тӯл кашад, яъне ширкат бояд бо созишномаи иловагӣ мекунад ё ягон ваи дигар мекунад ки ин бояд дар ҳамон шартнома дарҷ карда шавад ки баъд дар ҳолате ки сохтмон тӯл кашад яъне шаҳрванд дар бехона намонаду пули иҷораро бояд бигирад.
ки ин ба фикрам масъалаҳои асосие ки яъне бандҳое ки асосие ки дар шартнома бошанд ҳаминҳо ҳастанд ва муҳлати шартнома инам яке аз шартҳои муҳими шартнома ба ҳисоб меравад ки муҳлат бояд дар шартнома дарҷ карда шавад, яъне шаҳрванд бидонад ки то чӣ қадар масалан вай дилашон пур бошад ки шартномашон қувваи қонунӣ дорад ё не, ин бояд дар шартнома дарҷ карда шавад, яъне муҳлат. шумо гуфтед ки маҳз дар шартнома навишта шудааст ва яъне ки метри мураббаи хона баъд аз анҷоми яъне ки сохтмон баъдан муайян карда мешавад ки кам аст ё ин ки зиёд. Дар ҳолати кам будан соҳибмулк метавонад талаб кунад маблағи худро, лек дар ҳолати зиёд будан ширкати сохтмонӣ талаб карда метавонад маблағи иловагӣ ё ин ки не. дар он ҳолате ки масалан ман омадам харидорӣ кардам ва ман тавоноӣ дорам ва имконияти ман танҳо ба намедонам 60 квадрат расид, ҳаминҷо мебурад ки 65 квадрат. ана барои ҳамин ҳангоми шартнома бастан бояд ба ҳамин чиз аҳамият дода шавад. Агар дар шартнома дарҷ карда шавад ки агар зиёд шавад масоҳати квадратӣ ва ҳамин шаҳрванд уҳдадориро ба зимма гирад ки ман дар ҳолати зиёд шавад ман пардохт мекунам маблағро, шартнома яъне ширкати сохтмонӣ метавонад талаб кунад ки барои масоҳати зиёдатие ки яъне мебарояд баъдан баъди сохтмон пули худашонро метавонанд талаб конанд. то чӣ андоза ба расмият даровардани шартномаҳо дар мақомоти нотариалӣ зарур аст? Ки бояд пули боҷи давлатии нотариалиро пардохт кунад ва агар сохтмончӣ соҳибкори инфиродӣ бошад, оё бояд бо ҳама соҳибмулкон яъне ки шартномаҳои алоҳида бубандад? барои ба расмият даровардани шартномаи нотариалӣ ин қонун талаб дорад, яъне дар кодекс ин дарҷ шудааст ва талаб мекунад ки ҳамаи аҳдое ки вобаста ба молу мулки ғайри маъқул баста шаванд бояд тариқи нотариалӣ баста шаванд ва яъне дар ҳолати иҷро накардани чунин талабот ҳамин шартнома яъне аҳд беэътибор дониста мешавад ва ин на танҳо зарур, ин ҳатмӣ ҳаст, яъне тариқи нотариалӣ бастани шартнома. хеле ки мо дар таҷриба дида истодаем, ин созиши байни тарафҳо яъне вобастагӣ дорад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки яъне ҳамон ширкати сохтмонӣ ба зиммаи худ мегирад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки шаҳрванд худашон ҳамонро пардохт мекунад. лекин агар ҳамин хел гирем агар ширкати сохтмонӣ дар ҷои хонаи онҳо як бинои баландошиёна месозад, онро ба фурӯш вай мекунад ки яъне фоида ба даст мебиёрад ва бояд ширкати сохтмонӣ бояд худашон ҳамаи ҳамин хароҷотое ки мешавад бояд ба зимма гиранд, бар зиммаи худ гиранд. Бояд ки ширкати сохтмонӣ бо ҳар як соҳибмулкон, яъне ки агар ки соҳибкори инфиродӣ бошанд шартномаҳои алоҳида бошанд, албатта бояд ҳамаи шартномаҳо бояд ба тариқи нотариалӣ баста шаванд. бо назардошти оне ки манзилҳои навбуниёд хеле дер сохта мешаванд, вақти муайян лозим аст ва агар ногаҳон соҳибмулк вафот кард, лек шартнома ки ба номи ӯ аст тааллуқ дорад, яъне ки ба расмият дароварда нашудааст, яъне ки бо нотариалӣ нагузоштааст, дар он ҳолат наздикону пайвандони нафаре ки вафот кард, яъне ки соҳибмулк, чӣ бояд кард ва ба куҷо муроҷиат карда метавонанд? дар ҳамин ҳолат сараввал бояд ҳамон хешовандои наздике ки яъне меросхӯр ба ҳисоб меёбанд, онҳо бояд ба тариқи вай қонун бояд меросро қабул кунанд. баъде ки меросхӯр эътироф шуд, ҳамон хешовандони наздик вай писар бошад ё ки ҳамсар бошад, метавонанд ба ҳамон ширкати сохтмонӣ муроҷиат кунанд ва ин асос мешавад ки шартномаи нав бо ин меросхӯр
баста мешавад. гулгуна мегуфтед ҳуҷҷатҳои ҳуқуқ муайянкунанда гуфта кадом ҳуҷҷатҳоро мо дар назар дорем? дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии молу мулки ғайриманқул ва ҳуқуқҳо ба он оварда шудааст мафҳуми ҳуҷҷатҳои ҳуқуқ муайянкунанда, яъне ин ҳуҷҷатҳое мебошанд ки пайдоиш, гузаштан, қатъи ҳуқуқ ва гаронии молу мулкро муқаррар менамояд. яъне инҳо мешаванд шартномаи ҳадя, шартномаи хариду фурӯш, санади судӣ ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон. инҳо мешаванд ҳуҷҷатҳои ҳуқуқ муайянкунанда. мо наметавонем гуфтан шиносномаи техникӣ, масалан хонаро ҳуҷҷати ҳуқуқ муайянкунанда гуфта наметавонем, зеро ки шиносномаи техникиро мо баъд аз он мегирем. вақте ки хонаро масалан хариду фурӯш мекунем, ҳуқуқ моликиятро ба даст мебиёрем. баъд аз он масалан мо шиносномаи техникӣ, дафтарчаи ҳавлӣ, ино баъд яъне ҳуҷҷатҳои дуюм дараҷа ба ҳисоб мераванд. инҳоро ҳуҷҷати ҳуқуқ муайянкунанда гуфтан мумкин нест. агар кадом як ҳуҷҷати манзили истиқоматӣ гум шудааст, пас чӣ тавр онро барқарор кардан мумкин аст? ин вобастагӣ дорад ки ба кадом ҳуҷҷатро гум кардед. масалан агар шартномаи хариду фурӯш бошад ё ки шартномаи ҳадя бошад, онро метавонед ба идораи нотариалие ки дар он ҷо ҳамон шартнома ба қайд гирифта шудааст, як нусхаи он дар ҳамон идора нигоҳ дошта мешавад ва метавонед дархост карда аз он ҷо нусхаашро гиред. аслиро аллакай яъне барқарор кардан номумкин аст ва аз он ҷо ба шумо нусхаи онро метавонанд диҳанд ва онро бо муҳр, яъне муҳру имзо мекунанд, яъне хеле ки мегӯянд ки заверят. баъд аз он метавонед ҳамонро бигиред. агар шиносномаи техникӣ бошад, метавонед ба корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул, яъне хеле ки МБТ мегӯянд, метавонанд ба он ҷо муроҷиат кунанд. бале, мегиранд, метавонанд аз он ҷо нусхаро гиранд, ё агар хоҳанд шиносномаи нави техникиро гиранд, аз он ҷо мутахассис ба хона мебиёяд, хонаро чен мекунанд асари нав ва шиносномаи техникии навро пешниҳод мекунанд. саволи дигарам низ дорем мо инҷо гулгуна. ҳангоми бастани шартнома барои хариди манзили истиқоматӣ дар биноҳои навбунёд пардохти маблағро мумкин аст ки на камтар аз 2-3 сол бефоиз пардохт кард? ин вобастагӣ дорад ба созиши байни тарафҳо, яъне байни ширкати сохтмонӣ ва шаҳрванд. чӣ хеле ки онҳо байни худашон маслиҳат мекунанд, метавонанд ҳамин хел маблағи яъне шартномаро пардохт кунанд. то ҳоле ки қонунгузорӣ ман накардааст, метавонанд байни худашон маслиҳат кунанд, лекин ҳамаи ҳамин маслиҳатҳо вобаста ба пардохт бояд дар шартнома дарҷ карда шавад. дар шартнома бояд бошад. бале, ки мин баъд баҳси байни шаҳрванд ва ширкати сохтмонӣ аз байн бурда шавад вобаста ба пардохти ва ҳамон. оё бо харидоре ки дар хориҷи кишвар қарор дорад, шартнома ва пардохти минбаъдаро қисм ба қисм бастан мумкин аст ё ки не? агар шаҳрванд дар хориҷи кишвар бошад, метавонад дар қонунгузорӣ гуфта шудааст ки шаҳрванд метавонад яъне тариқи электронӣ, яъне имзои электронӣ тариқи он метавонад аҳд бандад. лекин хуб мешуд агар ҳамон шаҳрванд ваколатнома ба ягон кас яъне бидиҳаду шартнома бандад, зеро ки ин кори осонтар аст. ин кори осонтар аст ва ин кор бебаҳс аст. барое ки агар шахс дар ҳамин ҳолат бояд худашон иштирок кунанд, лекин азбас ки худашон наметавонанд, метавонанд тариқи электронӣ ҳамон ваколатномаро роҳӣ кунанду шахсе ки ваколатдор мешавад метавонад ба ҷои он кас имзо кунад. дар идораи нотариалӣ
бошад ҳамохел ҳам барои шаҳрванд ва ҳам барои ширкати сохтмонӣ ин роҳи беҳтар аз ҷиҳати қонунӣ. ташаккури зиёд ба шумо гулгуна. имрӯз низ як маълумоти бештарро гирифтем. дӯстони азиз, ёдрас мешавем ки подкасти мо бо дастгирии ташкилоти ҷамъиятии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон рӯи кор омадааст. бо шумо буд Беҳрӯз Насриддинов. худо ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.